дар асоси нақшаи генералии шаҳри Душанбе ба истиқболи сазовори ҷашни муқаддаси миллӣ сисолагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар пойтахти мамлакат иншооти зиёди ҳаётан муҳим сохта ба истифода дода мешаванд. Сохтмони бинои баландошёнаи истиқоматии 17 ошона бо ҷойгир шудани маркази савдову хизматрасонӣ дар ошонаҳои якум ва дуюм воқеъ дар кӯчаи Турсунзода 8 моҳи октябри соли 2019 шурӯъ гардида буд. Аллакай бо азму талошҳои сохтмончиёни ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди партнёр ҳама корҳои бунёдӣ бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расидааст ва дар он сокинон истиқомат мекунанд. дар ҳамин ҷои ҳамин бино хонаи ду ошёна буд. ин ҳазор ошёна ҳозир бинои баланд шудааст. шӯёна умумии давлат оволи истиқлолият мекунем ки ҳамин хел хонаҳои замонавӣ сохтаестанд, ширкатҳо дастгирӣ карданд мардума. ин ҳам як пешра, як ободӣ аст. бинои баландошонаи истиқоматӣ дорои 87 ҳуҷра ва 2 лифти замонавӣ буда, дар он системаи барқу алоқа ва огоҳкунӣ аз сӯхтор таваққуфгоҳ барои 30 адад воситаи нақлиёт мавҷуд мебошад. ҳангоми корҳои сохтмонӣ унсурҳои меъмории миллӣ ба инобат гирифта шуда, ба сифати он таваҷҷӯҳи махсус равона карда шудааст. истифодаи масъолаи баландсифати ҷавобгӯи стандартҳои байналмилалӣ бошад, барои солиёни дароз хизмат намудани бино мусоидат менамояд. дар рафти корҳои сохтмонӣ зиёда аз 200 нафар сокинони маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъмин буданд. хонаи кӯнаи фарсударо бартараф карда хонаи нави замонавӣ сохта истодаем ва он шахсое ки дар ин хонаи кӯна зиндагӣ мекарданд, ин хонаро бо шартнома гирифта дар байни 1.5-2 сол хонаро сохта пурра таъмир карда бо масолиҳи замонавӣ бо сифаташ баланд месупорем. дар шафати ин бинои баландошонаи истиқоматӣ аз ҷониби ширкати мазкур сохтмони 2 бинои дигар, яке 17 ва дигари 16 ошона бо вусъати баланд идома дорад. тибқи лоиҳа дар яке аз биноҳо меҳмонхонаи наву замонавӣ ба нақша гирифта шудааст. меҳмонхонаи ба нақша гирифта шуда 16 ошона мебошад, аз 140 утоқ иборат мебошад. аз он ҷумла 30 утоқи люкс, 40 утоқи ним люкс, як утоқи президентӣ ва дигар утоқҳо иборат мебошад. пас аз анҷоми корҳои сохтмонӣ ва мавриди истифода қарор гирифтани меҳмонхонаи мазкур, чандин ҷойҳои нави корӣ муҳайё гардида, сатҳу сифати хизматрасонӣ ба меҳмонони пойтахт боз ҳам беҳтар мегардад. баробари сохтмони меҳмонхона инчунин корҳои бунёдӣ дар хонаҳои истиқоматии баландошонаи замонавӣ дар авҷ аст. дар ин блокҳо зиёда аз 200 хона ба нақша гирифта шудааст. сохтмони мо 1 сол пеш сар шуда, ҳозир 70% корҳои сохтмонӣ ба анҷом расида мебошад. ба андешаи масъулин дар ин 2 бинои баландошонаи истиқоматӣ ки ҳоло сохтмонашон идома дорад, тамоми шароит барои зисту зиндагонӣ фароҳам оварда мешавад. сохтмончиён нақша доранд ки то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои бунёдиро дар меҳмонхона ва дигар иншоот ба пуррагӣ ба итмом расонида, саҳми худро дар ободии пойтахти кишвар гузоранд. тибқи маълумот, дар ҳудуди шаҳри Душанбе сохтмони беш аз 400 иншоот бо маром идома дорад ки аксари онҳо иншооти ҷашнӣ ба шумор мераванд. илҳом ализода, суҳроб назарзода барои барномаи иттилооти таҳлилии 7 рӯз.